مضمون تماشا فکری مران نکردن اکنون میشوند زیبا. آفرین. имсол майдони дӯстӣ ки ҷои тантанаҳои солинавӣ дар душанбе аст ба навъи дигар ороста шудааст ки сокинон аз он тавсиф карданд. дар соли нав чароғакҳои арчатобон мешаванд. имрӯз ба тамошои баландтарин арчаи солинавӣ омадем. ин ҷашнро ниҳоят дӯст медорам. виҷагии аслии кӯчаи марказии пойтахт имсол дар соли нав роҳандозии ана ҳамин як шаҳраки махсуси солинавӣ ё намоишгоҳи вижаи фурӯши анвои солинавӣ, хӯрокҳои тезтайёр ва кулчахандҳо ҳаст. дар дуконҳое ки аз даромадгоҳи боғи рӯдакӣ то чороҳаи назди муҷассамаи исмоили сомонӣ давом ёфтанд, фурӯшандаҳо бо ниқоб ва либосҳои гуногун муштариҳоро пешвоз мегирифтанд. ин бобои барфиам барои ман мехонад. соли навтон муборак. дар хиёбони рӯдакӣ ин чеҳраҳои афсонаҳои мардумиро дидем ки сокинонро дилхуш мекарданд, албатта ба ивази гарм кардани киссаҳояшон. шумори ҳунармандони кӯча ки барои ин рӯз барномаҳои гуногун таҳия карданд, имсол зиёдтар аз порсол аст. барои вақтгузаронӣ вақтамон хуш гузарад гуфта ба ин ҷо меоем ва каме хушгузаронӣ мекунем. ин бобои барфӣ рӯзҳои серкорияшро паси сар мекунад. барои ӯ ки махфӣ мондани номашро аз зарурати ҷашн мешуморад, маросимҳо дар хиёбони марказӣ чанд рӯз барвақттар аз солҳои пешин оғоз ёфтанд ва шумори бобоҳои барфӣ чун ӯ бештар шудааст. бисёр ҷои бо арчаҳои зебо мондану руста хушрӯй. масалан халқ дар як ҷо омада ҷамъ намешаванд, ҳар ҷоба ҳаст. ӯ мегӯяд барои даромад гирифтан ин ҳам хуб асту ҳам бад. дарозии вақт бештар барои пулкоркунӣ шароит фароҳам меорад ва шумори зиёди рақибон боз аз он нерӯи бештар мехоҳад. ба ҳар сурат бар ин аст ки фоидаи ин ҷашн ба ҳама мерасад. ҷои рафтуҳои бобои барфӣ ва чеҳраҳои афсонавӣ пойгоҳи бузургтарин арчаи солинавист ки имсол дарозии он ба 27 метр расидааст. бештари волидайн тӯҳфаҳои худро ин ҷо ба воситаи бобои барфӣ ба фарзандон месупоранд то боварҳои онҳоро ба ин мӯйсафеди хайрхоҳу саховатманд бештар кунанд. бобои барфӣ гуфта салом метиҳанд, ягон чия мегиранд, падарошон ба пулаша метиҳанд. яъне бовар доранд ки бобои барфӣ ҳаст, орзушон амалӣ мекунанд. маъракаи соли навӣ дар шаҳри душанбе то 1 январ идома хоҳад ёфт ва шаби 31 декабр майдони дӯстӣ аз маконҳои аслии тантанаҳои соли навӣ мешавад.